ассалому алейкум. Рӯзи ҳамагӣ бахайр бошад. Мехоҳам дар бораи дезодорант камтар маълумотиём. Не дезодорант дар фабрик бештар бояд. Ҳозирам ҳасте продажада. Иш новинкая духтаро. Без сол и алюмин с осветляющим эффектом. Роликви, яъне ки шарикви духтарко. Ина мира 4 сутка гуфтагиайку 4 сутки не 4 дина навистагӣ неки. Ҳамира 4 рӯзша намедонам. Як рӯз немай саҳар мекини то бегаҳра тамоман арақ намекини духтарако. Гарантияш қатъӣ арақ намекини. Барои ки одамое ки дар берун кор мекардан, мисол кори давлат мекунанд, кори беруна мекунанд, кардаги истифода дидаги результати беҳтарина хичон гап задагиянд. Ай ҳама асос ина и эксперт фарма и лечебняй одамое ки беҳад бисёр арақ мекунанд шумора лечеб мекуна ки арақкинитон дур шавад. Ана артикули и бошад артикулш 2678, артикули новинкаш 3980 духтарако. Кадометон дар кор метонен муроҷиат кунед.